дар ин манзараи зебову нотакроре ки мебинед дар таърихи начандон дур деҳаи бисёр ободу зебое бо номи Сари Мост машҳур буд ва мо каме бештар дар бораи деҳа маълумот дода будем ва бародарон илтимос карданд ки аз нав як навори бардорӣ кунем ва маълумоти пурратар диҳем. ва чиле ки калонсолони мо дар хотир доранд, пештар роҳи шоҳроҳи Душанбе Хорух ба зери Заркӯҳ аз як канори деҳаи мо мегузашт. ва ҳангоме ки ба деҳа дохил мешудед, аввалин чизе ки шуморо пешвоз мегирифт, ин 4 боғ буд. аз тарафи дасти чапу рост боғҳои лесхоз, идораи ҷангал, яъне баъд аз чап боғи идораи роҳсозӣ ДУ ва аз рост боғи райпо. бунёд ёфта буданд ки дар ин боғҳо ҳама намуди анвои меваҳо рӯёнида шуда буд. баъд дар дохили боғи райпо дар як канори боғ ошхонау чойхонаи калон дар зери дарахтони себ катҳо гузошта шуда буд ва бисёр ҷои дамгириву истироҳатгоҳ буд. ва дар байни боғ магазини деҳа ва дар аз поёни магазин хеле гуфта будем фермаи морхпарварӣ ва фермаи чорвопарварӣ мавҷуд буд. ва болотар майдони васеи асфалтпӯш ва дар канори майдон ошхонаи калон бо номи Орс, дар алоҳидагӣ чойхона ва дар шафати чойхона меҳмонхонаи калон сохта шуда буд. ва ба тарзи шабонарӯзӣ агар биёем кор мекардем ин ошхона, хато намекунем. вақте ки ба ошхона дохил мешудед, худро дар ягон тӯйхона ҳис мекардед ва бисёр ҷои серодаму ҷои дамгирбоб буд. баъд аз тарафи рост нуқтаи таъмири мошинҳо воқеъ гашта буд ва боз якчанд идораи мавсимӣ ки номҳошон дар хотирам нест, мисол духтурои ҳайвонӣ, ветеринарҳо мавсимӣ кор мекарданд, геологҳо, инчунин бунгоҳи тиббӣ мавҷуд буд. ва болотар аз болои деҳа мактаби деҳа ба рақами 18 воқеъ гашта буд ва дар байни деҳа масҷиди панҷвақта ва дар охири деҳа чӣ хеле ки гуфта будем заводи шир, идораи гӯшт, цехи мебелсозӣ, совхози занбӯрпарварӣ ва 2 боғи калон ҳам мавҷуд буд. ва ҳамарӯза мардуми деҳа аз хлеби гарм, гӯшти тоза, моҳӣ, ширу қаймоқ ва себу нок бархурдор мешуд. бубинед, дар як деҳае ки ҳамагӣ он вақтҳо 65-70 хоҷагӣ дошт, ин қадар корхона. ва аз ҷиҳати иқлимам чӣ хеле гуфта будем, бисёр фарқ мекард. зимистон на чандон тӯлонӣ мебуд. ва ҳозир чӣ хеле ки мебинем, деҳа, албатта деҳа гуфтани мо ҳам хато аст, чунки ба деҳа ҳеҷ монандӣ надорад. ва ба модаре монандӣ дорад ки фарзандони худро гум кардаасту сару по мотам гирифтааст. ва ягона чизе ки ман мехоҳам ҳозир
ҳарчи тезтар ҳамин обанбори роғун пур шаваду ҳамин мавзеъ зери об монад ва шояд ки сардии оби сурхоб ба дилҳои мо ҳам асар кунаду каме ором шавем. ба қавли набинаму насӯзам. оре халқи тоҷик бисёр қурбониҳо кардааст ки то нерӯгоҳи барқи оби роғун ба кор дарояд. боқӣ ҳамдиҳагон дар ҳар куҷое ки бошед, дар ҳар гӯшаву канори дунё ки бошед, соку саломат бошед. худованд ёру мададгори мову шумо бошад.